салом алайкум дӯстони азиз, айни ҳол қарор дорем бо ҳамроҳи бародаро дар Искандаркӯл Накаримҷон, Эҳсон, Зоир, акай Зуҳур, Файз падаро ин баҳри Искандаркӯл хеле манзараи зебо, диққатҷалбкунанда. инҷа ина майда караймон таом омода дора. харбузаи мураббӣ дар он овда дам гирсесайне ки ҳози овозӣ кардан намешава бегардад. дар он ов медора ях мегирад. хулосаи ҷамъи асабот ором мешавад. табиати беҳтарин инҷа бародарон нигоҳ кун. байд гуфтесан ёш дар инҷа хишон ба хишон. хай хулоса метавонед шумо ҳам биёед.